شادمانی در مقدم دوست گلفشانی شیرین سخنی مهربانی مهمانی دیاری بلوانی. تشکر السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. خبر قدم المغني كذا أكيد يسافروا. شو مصر؟ يوم ده سروس. السلام. مال كامل. استقلالiyati davlati Jumhuriyati Tojikiston dar hamma gӯша ва канори ҷумҳурӣ корҳои ободонӣ ва созандагӣ бо маром идома дорад ва чунин гуна корҳо дар марказ ва ҷамоатҳои деҳоти ноҳияи Балҷувон хеле зиёд ба назар мерасад ва боиси ифтихор аст ки имрӯз дар таҷлили 32-уми солгарди таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар деҳаи ялдожи ҷамоати деҳоти Сафобахш бунгоҳи тиббӣ бо тамоми шароитҳои замонавӣ аз ҷониби шуъбаи сохтмонҳои асосии ноҳия пудрачӣ ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди фарзин бо сифати баланд мавриди истифода қарор дода шуд ки барои беҳдоштии ҳифзи иҷтимоии аҳолии ноҳия ва махсусан ин деҳа мусоидат менамояд. ҳозирини гиромӣ, имрӯз дар кушодашавии ин бунгоҳи тиббӣ як зумра меҳмонон ташриф оварданд. бо камоли эҳтиром баҳри шумо муаррифӣ менамоям. Сафарзода Бахтиёр Ғанӣ, раиси ноҳияи Балҷувон. Рустамзода Шарофиддин, сардори раёсати тандурустӣ дар минтақаи Кӯлоби вилояти Хатлон. ташрифи шуморо меҳмонони азиз ба деҳаи ялдожи ҷамоати деҳоти Сафобахш шодбош мегӯям. ҳозирини гиромӣ, суханро бо камоли эҳтиром ба раиси ноҳияи Балҷувон муҳтарам Сафарзода Бахтиёр Ғанӣ медиҳам. марамат. меҳмонони гироми қадр, чӣ тавр ки гуфта гузаштанд, ин дар арафаи иди артиши миллӣ ки мо 32-уми солгарашро қайд кардем, боиси ифтихор аст. як тӯҳфаи арзандае ки аз тарафи пудратчиён сохта ба истифода доданд бо тамоми таҷҳизоти ҳозиразамон, шароити хуб. бояд қайд кунам ки дар анамин на танҳо дар деҳаи шумо, балки дар дигар деҳое ки дар ноҳияи Балҷувон аст, мо нақшҳои беяд бисёр дорем. нақша ба 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон 257 иншоот ба нақша дорем ки аллакай қисмати зиёди он ба истифода дода шуд. аз он ҷумла имрӯз ки мо иншооти шуморо ифтитоҳ кардем. бо боварии комил гуфта метавонам ки мақомоти ҷӯраи ҳокимияти давлатии ноҳияи Балҷувон, худи мардуми сарбаланди ноҳияи Балҷувон тамоми шароитҳоро истифода бурда, имкониятҳоеро истифода бурда баҳри ободии ватан, баҳри ободии анами диёри зебоманзар кору фаъолият мекунем ва он нақшаҳое ки дар пеши мо ҳастад бо сари баланд иҷро мекунем. ва инчунин бо дастгирии бевоситаи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбари гурӯҳи кори бахшида ба 35-солагии истиқлоли Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Давлатзода Нусратулло Муқим ки раиси кумитаи андози назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад ва ҳамзамон бо дастгирии бевоситаи раиси вилояти Хатлон муҳтарам Давлаталӣ Саид якчанд иншоотҳои дигарро мо ба истифода додем ва боварии комил дорам ки дар оянда ноҳияи Балҷувон як ноҳияе мешавад ки бозам зебо, хушрӯ ва баҳри шумо ҳамаи шароитро муҳайё месозем. акн аз шумо талаб карда мешавад ки пеш аз ҳама ба қадри меҳнати анамин мардум расед. анамин иншооте ки мебинед бо аз ҳисоби маблағҳои маҳаллӣ, яъне аз ҳисоби маблағҳои буҷети ноҳияи Балҷувон сохта ба истифодадагӣ ҳастем ва бо нақшаи дигаре ки дорем муассисаи таълимӣ баҳри шароит барои анамин мардум
зиндагии осоишта барои шумо бояд фароҳам биёрем ва ҳамзамон аз шумо талаб карда мешавад ки дар инҷа падару модарон ҳастанд дар асоси қонунҳои амалкунандаи ҷумҳури Тӯстон кору зиндагӣ кардан дар кор аст. даст ба ҳар як корои беҳуда задан дар кор нест, махсусан гурӯҳҳои террористӣ, экстремистӣ дар шабакаҳои интернет дигар бинед чӣ қадр корбарӣ кардастанд, ё ин ки падару модарон баъзе монеъ мешаванд ки фарзандони худро ба дарс намемонанд рафтанд. бояд имрӯзо фаъолона кор кунем, зиндагии хуб дошта бошем. бори дигар шахсан аз номи худам, аз номи мақомоти ҷӯлаи ҳокимияти давлатии ноҳияи Балҷон ҳар яки шуморо бо ифтитоҳи як иншооте ки беҳад муҳим аст табрик мекунам. ба шумо тинҷии амонӣ, сарбаландӣ, хонаободӣ ва саломатии бардавом орзуманд ҳастам. саломат бошед. вакилони халқи ноҳия ва дар худи ҷамоатҳо мешавад рӯзи 2 март. аллакай огоҳ ҳастен ҳаматон. мо дар инҷа номзадое ки буд аз тарафи ҳизби халқи демократии Тоҷикистон пешниҳод кардем, ҳамзамон номзадое ки аз дигар ҳизбҳои сиёсӣ буданд пешниҳод кардагӣ ҳастанд. ба маълумот шумо мерасонем ки ҳар як нафар, ҳар як шаҳрванде ки дар ҷумҳури Тоҷикистон зиндагӣ истиқомат мекунанд, синни солашон ки аз 18 сола боло мебошад, ҳуқуқи овоз додан дорад ба ҳамин интихоботи дар пеш истода. اهل دیها مینداری خود را به رئیس شهر و پرزیدنت جمهوری آن جناب عالی پرزیدنتمان امام علی رحمان مینداری خود را بیان میکنیم که در این قشلقچه ما پونگ دی تی بی به استفاده دادن. همه خلق مینداری خود را از نام تمام همدیهگانم مینداری خود را بیان میکنم. تشکر زیاد، رحمت کلان برای این بانک تیبی من، برای رئیس ناحیه که چنین بانک تیبی به ما ساخته داد، مشکلی خلق آسان شد. مینداری تمام خلق را قشلقیه من رو به شما میرسانه. از رحمت بدید. حاج اومدگی گرم نکن سر میکنه و خونه و داری خدا وقتی خونه و داری خدا تو توزا و اوزدا باشد لباس پوشی شما توزا و اوزدا باشد همه جا دیگر میشه موفقیت شما را دیدید مشکلی مردم هم نستون رفته همچین صبح قبول کنه همده ما بعض وقت هم تویتونی کاغرای مقامات و دیگه ساختورا بودگیریم دیگه دوی‌های درده هست و چی خاطر بکنیم که ببینن شرایط هر مردم با قدر این مردم اصلا نکنن اصلا نیست از زندگی کنن باز دیگه همین کشته که همونجا رو وادگیرم میدونم چقدر اساس شدی هست اکثریت لیکن با قدر این مردم اصلا مثلا خطی مردم سلامت باشید شما چی کنید؟ خوب است که؟ من خرجه همه جو جورو دارم. خوب داره. جام بود و روش بیاد خوب است. خرجه بخشید. هنرهای مردم میسوزه. چرا بینود بری؟ مرکز میاد رفته نگم. کی؟ ها؟ یا کی دایم مناطق بازی. ولی چرا بینود نمیره نه؟ بازار مسئله نیست. یه بازار هم بره نه کدام دیگه کدام چیکار باره شما کدام گیره. فرزنداتم کدام بره شوهراتم کدام بره. ما اونجا بگردیم تماشا کنیم. او بعد فرزنداتم تربیت کنیم. همه خیلی. نه مو همین. ولی بابا ولی بینه نفی خدا از مکتب روز زمان شروع میشه دیگه باز بود دیگه میشه نه مشکلی راه هوا اصلا خدا گیشه موفقیت شما دار خدا من تو دارم من خیلی چیره خانم خدی باشه ها همون دارد نداری هیچ وقت در زندگی هیچ کسی جان نکور نیست همه وقت همین
нияти некард натонастем. Ҳамсоятон қади рафт омад кунед. Ананои бобоиро кардан натонастем. Ҳамдестем ананои бобои мо чӣ кардан хона ҳамдигар мерафтанд меомаданд. ҳозир вақтои охир мебинед баъзе ҳамин хеш тавор хича хабар намедиҳанд. ҳамора шукрона кардем худаки мо тинҷирем пешвод ифтихор ва шодмонии бузурги мо сокини ноҳияи балҷун аст ки дар асоси дастури супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар арафа ва таҳлили бузургтарин ҷашни давлатдории 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯзҳо дар дурдасттарин деҳаҳои ноҳияи балҷун иншоотҳои навузамонавии мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуданд. аз ҷумла имрӯз дар деҳаи ялдижи ҷамоати деҳоти сафобахши ноҳия аз тарафи буҷети маҳаллӣ бинои наву замонавии бунгоҳи тиббӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. мо сокинони ноҳияи балҷун ба пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳори сипосу миннатдорӣ менамоем, зеро ба сокинони дурдасттарин деҳоти ноҳияҳо кӯмакҳои худро мерасонанд.